салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар наҳор имрӯзаи мо якчанд ҳамон мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин наҳор имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ва навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ёин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед, дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2002, объёми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. газ бензин ҳарду чӣ кор мекунад. гази евро 5 мошин бе камбудия бародаро срочно сум дар корчидай қарор дорад. ин мошин дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 295000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 94 04 08 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даи мошини фурӯшии мо Pelvectra B мебошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад, варидкадагӣ ҳам надорад. мошин бе дардай қарор дорад. ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 24800 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 162000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 07 22 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. цаи мошини фурӯшии мо Pilastra F бошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад. на панаваи мошин варидкадагӣ ҳам надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 37000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 242000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 559 11 08 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии мо Pelvectra B мебошад ки соли бароришаш 1995, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, документош нав яксола кардагия, хадовои 50% бо муомила мешавад. қарор дорад. ин мошин дар ёвон. нархи мошин 30000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 197000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 32 84 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии мо Hyundai Sonata мебошад ки соли бароришаш 2011, объёми мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Hyundai Sonata солиш 2011, объёми мотор 2, Korea, кузов коробка мотор 100%, салон тоза свежия, пробег 97, камгаштагии 10 моҳ, ҳуҷҷатҳои солона дорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 89000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 583000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 18 59 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии мо BMW C-Series бошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош бучидагӣ, задагӣ, пусидагӣ надорад. савдо мешавад. савдо дар назди мошин қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 32000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 210000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 003 77 03 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии мо Lexus RS бошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотор 3, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. ҳама ҷош 100% кор мекунад. американка мошин бе камбудия, то ҳатто харошидагӣ надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 93500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 613000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 40 33 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мо Mercedes-Benz E-классе бошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Mercedes-Benz 2003 сол мошин бе камбудиҳои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар Хуҷанд. Нархи мошин 65000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 426000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 929 77 02 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯши мо Mercedes-Benz бошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка дорад. Мошин бе камбудиҳои задагӣ, пусидагӣ, варидкардагӣ надорад, на панавай. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 55000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 360000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 931 00 96 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши мо Hyundai Avanti мебошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ягон проблема надорад. Мошина фақат мешини ҳай мекунӣ, бе камбудиҳои задагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 72500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 475000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 988 73 99 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳаматарафа 100% мошин тоза, бе камбудиҳои напанава, ягон задагӣ, пусидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 57000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 374000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 905 55 19 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мо Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Моторш Opel Astra G 1.6 16 загия. Мошин гарени бада, бе камбудиҳои задагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар Ҷалолиддини Балхӣ. Нархи мошин 25000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 164000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 939 06 93 93. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо Mercedes-Benz бошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Срочно мошини фурӯши Mercedes-Benz E-Eleganza 1999, зури бадаи састаниш нозадай на панавай мошин. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 85000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 557000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 907 20 55 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо Mercedes-Benz бошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Танировка ва ҳуҷҷатош 1 сола, салон кожа, бакаҳои класс, 4 баллон пачка бе камбудӣ. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 295000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 907 91 36 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мо Pilastra F бошад ки соли бароришаш 1995, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошинаи вагон, як дасткаштагӣ, краска радной, задагӣ ҷӯш нест, газ бензин ҳардуш як хел кор мекунад, аккумулятор нав, документ нав, почти хадаҳои мотор ҳамаш зурай. Қарор дорад ин мошин дар кони бодом. Нархи мошин 29500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 193000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 929 37 88 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯши Opel Astra G мебошад ки соли бароришиаш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст Opel Astra G 1999 сол мошин дара бе камбудия задагӣ пусидагӣ надорад, мошин нормални бадай қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 28 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 183 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 21 68 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.